салом дӯстон, чанде пеш Модрич аз тарки Мадрид кардан гуфта буд, вале мо бояд фаромӯш насозем ки маҳз бо заҳматҳои ӯ Реал Мадрид солҳои охир комёб мешуд ва нақши Модрич калидӣ дар даста буд. маҳз ба ҳамин хотир имрӯз мо ба фикру назари бозингарону мураббиёни даста менигарем ки рафтани Модричро чӣ хел қабул кардаанд. Обуна шуданро фаромӯш насозед. Мо бошад, шурӯъ мекунем. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст. Рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати Ягекс боз ҳам ҷолибтар гардонед. Он ҷо регистратсия осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. Ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо кӯмаккоди таҷфут ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. Силкаи заруриро дар комментария мегузорем. Ба ҳама муваффақият. оянда аз худи ӯ вобастагӣ дорад. Модрич бояд худ қарори дурустро қабул кунад. ҳолаташ ба Крос ва Начо шабеҳӣ дорад. ӯ бозингари хуб ва хоксор аст ки ман дӯсташ медорам. Намедонам ӯ ба бозингари захиравӣ будан розӣ мешавад ё не, вале вақти бозӣ доштан ин аз ҳама қисмати асосӣ мебошад. ман ба ӯ вазифа дар ҳайати мураббиён пешниҳод кардам, вале ӯ ҳоло фикри тарки футбол карданро надорад. ин шоистаи таҳсин аст. бисёриҳо дар ин синни сол ба нафақа мебароянд, аммо ӯ ҳар лаҳза сатҳи худро нишон медиҳад. вақте Модрич шунид ки падари ман 37 сола аст, бовар накард, чун ӯ худашам 37 сол дорад. баъдан ман дарк кардам ки бояд ӯро мисли падарам ҳурмату эҳтиром кунам ва ҳамин хел мо мисли падару писар шудаем. Реал Мадрид дастаи орзуҳои ман аст ва инҷо бозингарони беҳтарин ҳунарнамоӣ мекунанд. ғамгин мешавам агар ӯ тарки даста кунад, аммо мо бояд интихоби ӯро эҳтиром кунем. ман бо Модрич солҳост ки дар Реал Мадрид қарор дорем. бо хушҳолӣ ёди рӯзҳои гузаштаамон меравам ва комёбиҳои дастаро ба хотир меорам. ман дарк мекунам ки ӯ хоҳиши рафтанро дорад. ҳарчанд ӯ ивази шароит мекунад, вале сатҳи бозиаш ҳамоно баланд боқӣ мемонад. Модрич яке аз нимҳимоятгарони беҳтарини олам мебошад. Модрич яке аз се беҳтарин бозингароне аст ки ман ҳамроҳаш бозӣ кардаам. ман ҳамеша ӯро эҳтиром мекунам ва маслиҳатҳояшро гӯш медиҳам. вақте ки ӯ чизеро мефаҳмонад, бояд бо диққат гӯш кард. ин аниқ ба шумо кӯмак мекунад. ӯ дар даста заҳматҳои калон кардааст ва агар Модрич намебуд, мо се мароти пайҳам ғолиби Лигаи Чемпионҳо намешудем. ӯ дар давоми ин солҳо омили асосии қаҳрамониҳои даста шуда тавонист. ба дӯстам барор хоҳонам ва боварӣ дорам ки ӯ боз ҳам муваффақ мешавад. ман Крос ва Модричро беҳтарин нимҳимоятгарон меҳисобам. аз онҳо бисёр чизҳоро омӯхтам. хушҳолам ки ман бо онҳо дар як даста бозӣ карда тавонистам. ҳамеша лаҳзаҳое мешаванд ки бозингар аз дастаи орзуҳояш меравад. чӣ қадар мушкил ҳам набошад, мо бояд ба пеш ҳаракат кунем. Модрич мадридист аст ва ҳамин хел дар дили мухлисон солҳои дароз мемонад. Модрич бозингари босифате аст ки муқобилаш истодагарӣ карда намешавад. ӯ ба ман намуна аст ва то имрӯз ба ман чизҳои навро меомӯзад. ин ба рушди касбии ман фоида дорад. новобаста аз 37 сол доштан, Модрич бозии олиро нишон медиҳад, чун ин ҳодисот кам рух медиҳад. ман аз бозӣ бо ӯ фахр мекунам ва умед мебандам ки ӯ ба Мадрид дар оянда ҳамчун нафари идоракунанда бармегардад. ба ҳамин тамом дӯстон, ба фикри шумо Модрич ба кадом даста гузариш анҷом медиҳад? чунки ӯ ҳоло чанд соли дигар мехоҳад дар майдон бимонад. ӯ зеби кадом чемпионату дастаро дошта бошад? ҳатман дар комментария қайд кунед ва навори ҷадидро мунтазир бошед.